салом дӯстон, мо боз дар алоқа ва беҳтарин хабарҳои тару тозаро барои обуначиёни худ тайёр кардем. Роналду мехоҳад дар ҷоми ҷаҳони соли 2026 иштирок намояд. Мбаппе дар ду бозии боқимондаи гурӯҳ аз сабаби ҷароҳати бинӣ ширкат варзида наметавонад. Ҷанги ду бошгоҳи испанӣ дар бозори трансферӣ барои ситораи Байер Ливеркузен. Манчестер Юнайтед мехоҳад ситораи нави Барселонаро ба даст орад. Ҳама ин хабарҳо дар видеои имрӯзаи мо. Лайк монед то ин ки видео ба дигарон низ паҳн гардад. Акнун дар ягон ҷо позаи ёнбошро гиред ки давомаш мошни мегузарад. Дӯстон, Евро 2024 дар ҷӯшу хуруш аст. Моро рақобатҳои беҳтарин мунтахабҳо интизор аст. Дебютанти Евро Гурҷистон қувваи худро бо Туркия месанҷад. Португалия аз Чехия экзамен мегирад. Хорватҳо баъди мағлубияти шармандавор аз Испания рақобат мебанданд бо Албания. Олмонро вохӯрӣ бо венгерҳо интизор аст. Аҷоиб, чӣ гуна сенсатсияҳо моро мунтахабҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо 1x ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми 8000 сомонӣ дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссылкаи Бози дар комментарияи ин видео. Килиан Мбаппе, яке аз бозингарони номии тими миллии Фаронса, маҷбур аст дар бозиҳои боқимондаи марҳилаи гурӯҳии чемпионати Аврупо 2024 ширкат накунад. Дастаи Фаронса дар даври аввали сабқати гурӯҳӣ ки ахиран баргузор шуд, бар тими Австрия бо ҳисоби 1-0 пирӯз гардид. Аммо бо вуҷуди пирӯзӣ ин бозӣ барои Мбаппе номуваффақ буд. Дар охири қисми дуюм ӯ дар натиҷаи бархурд бо Кевин Данзо ки боиси шикастани бинӣ шуд, ҷароҳат бардошт. Ба иттилои Ле Фигаро, ҳамлагари 25-сола наметавонад дар бозиҳои боқимондаи марҳилаи гурӯҳии мусобиқот ширкат варзад. Ин як зарбаи ҷиддӣ барои тими Фаронса аст, зеро Мбаппе бозингари асосӣ ва яке аз голзанҳои асосии тими миллӣ мебошад. Аммо умедворем ки агар Фаронса аз гурӯҳаш барояд, ӯ метавонад дар марҳилаи плей-офф ба майдон баргардад. Бозиҳои минбаъда барои тими Фаронса 21 июн бо Голландия ва 25 июн бо Полша баргузор мешаванд. Ин бозиҳо барои даста ҳалкунанда хоҳад буд ва набудани Мбаппе метавонад ба натиҷаҳо таъсир расонад. Аммо даста ба дигар бозингарон ва дастгирии мухлисонаш такя мекунад. худи Мбаппе сарфи назар аз ҷароҳат муносибати мусбатро нигоҳ медорад. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ ӯ аз пайравонаш ҳазлу хандаовар пурсид: ягон идея дар бораи маска, яъне ниқоб ҳаст? Ин комментария нишон медиҳад ки футболбоз хушбин боқӣ мемонад ва омодааст ки ҳар чӣ зудтар ба майдон баргардад. Дар маҷмӯъ вазъи осеби Мбаппе боиси нигаронии мухлисон ва мураббиёни тими миллии Фаронса шудааст. Бо вуҷуди ин, даста азму иродаи қавӣ дорад ва омодааст ки бидуни бозингари пешбари худ барои ба плей-офф баромадан мубориза барад. Умедворем ки Мбаппе зуд сеҳат мешавад ва метавонад бори дигар моро бо бозии худ дар майдон шод кунад. Пешниҳоди Манчестер Юнайтед ба Барселона барои Фермин Лопес боиси нигаронии мухлисони ҳардуи даста шудааст. Маблағи 3 миллион евро бешубҳа назаррас аст, аммо барои Барселона ин кофӣ нест. Ба гуфтаи Дэвид Бернабеу, роҳбарияти Барселона нияти фурӯши Фермин Лопесро надорад. На танҳо аз он сабаб ки бозингар як ҳалқаи муҳим дар даста аст, балки аз он сабаб ки клуб боварӣ дорад ки арзиши бозингар танҳо афзоиш хоҳад ёфт. Ба ин пешниҳод Барселона бо табассум ба МЮ ҷавоби рад дод. Онҳо омодаанд ки бозингарро нигоҳ доранд ва интизоранд ки нархи ӯ сол то сол боло меравад. Агар Манчестер Юнайтед ҳақиқатан ҳам хоҳиши хариди Ферминро дошта бошад, то онҳо бояд як пешниҳоде кунанд ки Лапорта аз шунидани он бояд аз ҷояш як қад парад. Танҳо як пешниҳоди девонагӣ, тавре ки онҳо дар дохили клуб мегӯянд, метавонад мақоми бозингарро аз фурӯшнашаванда ба эҳтимолан фурӯхташаванда иваз кунад. Ба навиштаи матбуоти Испания, дар тобистон барои ба даст овардани нимҳиматгари Байер Ливеркузен Флориан Виртс муборизаи ҷиддӣ дар назар аст. Бошгоҳи бонуфузи Испания аз қобили Барселона ва Реал Мадрид аллакай ба ин бозингар таваҷҷӯҳи худро баён карданд ва омодаанд дар ауксион ширкат варзанд. Тахмин меравад ки ин трансфер метавонад то 90 миллион евро арзиш дошта бошад, ки ин яке аз гаронтарин трансферҳо дар таърихи футбол мешавад. Илова бар ин, бошгоҳи Лигаи Олӣ низ вазъро назорат мекунанд ва омодаанд ки ба музокирот барои бозингари бо истеъдод дахолат кунанд. Маълум аст ки Пеп Гвардиола қаблан ба нимҳиматгар таваҷҷӯҳ дошт ки дар ӯ лидери ояндаи дастаашро мебинад. Виртс ин мавсим беҳтарин бозингари Бундеслига дониста шуд ки сатҳи баланди бозӣ ва таъсири ӯро ба натиҷаҳои даста таздиқ кард. Футболбоз аз ҷароҳати вазнин бо муваффақият сеҳат шуда ба майдон баргашт ва дар майдон шакли аъло ва маҳорати касбӣ нишон дод. Истеъдод ва қобилияти таъсир расонидан ба бозӣ ӯро ба яке аз бозингарони
бозигарони пуртаҷриба дар бозори трансфер табдил медиҳад. Криштиану Роналду яке аз бузургтарин футболбозони замони мо бори дигар мухлисон ва таҳлилгарони варзиши худро ба ҳайрат меорад. Сарфи назар аз синни 39 солагӣ Роналду нияти хотима додан ба карьераи худро надорад ва дар назди худ ҳадафҳои бузург мегузорад. Чанде пеш маълум шуд ки ҳамлагари португалӣ ният дорад дар ҷоми ҷаҳони соли 2026 ки дар ИМЕА, Канада ва Мексика баргузор мешавад, ширкат кунад. Тасмими Роналду барои идомаи карьераи худ дар чунин сатҳи баланд қобили таҳсин ва эҳтиром аст. Дар 39 солагӣ ӯ омодагии бебаҳои ҷисмонӣ ва хоҳиши қавӣ барои пирӯзиро нишон медиҳад. Ин майлу хоҳиши аъло ва меҳнати монданашуда дар болои худ ӯро барои варзишгарони ҷавони ҷаҳон намуна мегардонад. Дар айни замон Криштиану барои бозӣ дар тими миллии Португалия дар Евро 2024 фаъолона омодагӣ мебинад. Ӯ айни замон дар беҳтарин форма қарор дорад. Дар ин мавсим бозигари португалӣ дар 31 бозӣ дар чемпионати Арабистони Саудӣ 35 голу 11 паси головар додааст. Ин рақамҳо нишон медиҳанд ки Роналду ҳанӯз дар авҷи қудраташ қарор дорад ва ба рекордҳои нав омода аст. Мусобиқаи соли 2026 на танҳо аз сабаби фарогирии васеъи ҷуғрофияш, балки бо иштироки бозигарони афсонавӣ ба мисли Криштиану Роналду як чорабинии беназир хоҳад буд. ҳузури ӯ дар майдон интрига ва фароғати бозам бештарро ба мусобиқа замъ мекунад ва инчунин таваҷҷӯҳи миллионҳо мухлисонро аз тамоми ҷаҳон ҷалб хоҳад кард. Барои Роналду ширкат дар ҷоми ҷаҳони соли 2026 на танҳо як имтиҳони дигари варзишӣ, балки имкони навиштани саҳифаи дурахшони дигар дар таърихи футбол хоҳад буд. азму ирода ва матонати ӯро таҳсин кардан лозим аст ва иҷрои ӯ ҳамавақт мухлисони футболро рӯҳбаланд ва шод мегардонад. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.